салом бинандагони навораҳои мо дар расонаҳои иҷтимоӣ, имрӯз мо тасмим дорем як суҳбате нисбати муноқишаҳо дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон дошта бошем ва мо дар ин мавзӯъ суҳбат мекунем бо сармуҳаррири ҳафтаномаи Минбари Халқ Бахтиёр Ҳамдамов. Агар аз таърихи қирғиз бигирем, худами қирғиз дар ҳоле ки масалан собиқ президенти инҳо Атамбоев ки айни ҳол дар маҳбас аст, дар як навори кӯтоҳаш мегӯяд ки мы великие народа Алтая, яъне ино аз Алтаи Русия аст. Ино кай масалан ба ин сарзамини Форсу Тоҷик омаданд ва даъвои ин замин доранд. Яъне айни ҳол мега ки заминои мо аст, дар ҳоле ки худи президентшон мега ки мо масалан аз халқи Алтой ё Алтаи Русия ҳастем. Хуб бибинед, дар чанд таскираву рисолаҳои таърихӣ ки аз аҳди бостон ба мо расиданд, аз ҷумла дар ҳудудул олам ки қарни 10 ба наш расидааст, сари ҳамин чиз баҳс меравад ва воқеан ҳам ин мардуми қирғиз ҳамчун як қавме ки дар Сибир зиндагӣ мекарданд ва бисёр мардуми муносибаташон бо ҳамсояҳо дурушт ва мардуме ки аслан муросокор нестанд, ҷаррор ҳастанд, ҷанганда ҳастанд, тасвир шудааст. Дар рисолаҳои таърихӣ доир ба тарзи зиндагии инҳо низ маълумотҳои зиёд дода шудааст ки инҳо аслан шаҳрҳо ё деҳот надоштанд ва хуб дар ҳамчун мардуми кӯчманчӣ умру ба сар мебурданд ва шояд имрӯз низ ҳамин хусусият, ҳамин хислат ба инҳо таъсир мерасонад ки ҳар куҷое ки масалан инҳо юрта заданд ва ё ки қадами аспашон расид, унҷоро макону манзили худашон медонанд. Хуб, вақте як суҳбат дар аввали соли 2020 баъди он муноқишаҳои муҳимма мо бо мардуми калонсоле деҳаҳои ворох доштем, оно мегӯянд ки хуб то солҳои 70 ҳудуд як 20 хоҷагӣ ҳамагӣ дар гирду атрофи ворох буд ва онҳо ҳам ба чорводорӣ машғул будааст. онам чорвои ҳамин мардуми минтақара, яъне оно мегӯянд ки чорвои моро чӣ мега бонӣ мекарданд. имрӯз низ беш аз 6000 нафар нестанд дар минтақаҳои даргире ки имрӯз ҳаст назди сарҳад. Мардуми тоҷик аз давраи ҳанӯз дар аҳди Зардушт зиндагӣ мекарданд ва дахмаҳо имрӯз дар худи Ворух осори аз ҳамун дахмаҳо мавҷуд аст ки баъдтар ба масҷид табдил шуданд. Ва агар касе ки таърихро медонад, хуб медонад ки гузаштаҳои мо суудиён ба замин гӯр кардани инсонҳое ки фафтиданд инро макрӯҳ мешумориданд ва дар таххонаҳо, дахмаҳо ё дар баландиҳо, яъне байни сангҳо мегузоштанд ки то ба замин ҷисми ҷасади шахси фафтида нарасад, яъне заминро бисёр пок ҳисоб мекарданд ва ҳамин гуна дахмаҳо ки имрӯз масалан қабристон ба мисоли қабристон аст вуҷуд доштанд. Имрӯз ҳамин дахмаҳоро низ гирифтанд ва аҷибаш ин аст ки солҳои 1950 вақте ки мардуми маҳаллӣ унҷа нақл карданд, ба ривояти шоҳидони айнӣ ҳастанд, онҳо ба чарогоҳҳо мерафтанд вақти тобистон барои чорводорию парвариши гов, ҷамъоварии хошоку дигар ниёзҳое ки доштанд ва як бемории бисёр сахт барои тифлон, кӯдакон меояд ва мо як мазори бунёд мекунанд, қабристон ва кӯдаконро ба хотири ин ки то Ворух баргашта набаранд, атрофашро бо хор устувор мустаҳкам мекунанд, тавора меманданд ва мазори хорин меноманд. ҳатто ҳамун қабристонро низ аз худ карданд. Дар онҷа айни ҳол ино дар ҳамин деҳаҳои ҳудуде ки ино ғасб карда гирифтагианд ҳамҷо ҳастанд. Бале, онҷа танҳо як нафар
қирғиз дафн шудааст ба хотири ҳам ки як нафар қирғиз аст дар мазори кӯдаконаро ҳатто гуфтанд ки ин масалан аз мост инҷа тангии ворух ҳаст дар тангии ворух катибаи тангии ворух мегӯянд бале ина имрӯз қирғизо коктош мегӯянд дар тангии ворух катибаҳои вуҷуд доштанд ки инам яке аз далелҳои хеле қотеъ буд вале мутаассифона бо хеле кӯшишҳои беҷо ҳамун хати мехиро хостанд ки аз болои катиба тоза кунанд ки мисли коре ки толибон дар балх анҷом доданд ва бале буддоро тарк кундан бале ҳатто ба ҳамин корро даст заданд ва ҳаминҷа давлати исломӣ бале хеле аз сӯи таърихиро дар кишварҳое ки зери тишон гирифтан масалан вайрон кардан кафонданд тарк кунанд тақрибан гумон мекунам ки ҳеҷ тафовут ҳам надорад бибинед ва аз ҳама аҷибаш ин ки шумо соли бисёр аҷиб додед мардуми ворух нақл мекунанд ки мо ба хотири собит кардан мо як нафар устоди муаллими дигарро ба қӯқанд равон кардем ва инҷо дар осорхонаи қӯқанд ҳуҷҷатҳоеро пайдо кард ки тобеи хонигари қӯқанд ки буд исфара дар инҷо ҳамчун замини тоҷикон эътироф шудааст ки дар ин тангии ворух ва исфара замини имрӯзаи оқсой мардуми тоҷик зиндагӣ мекунанд. Ин деҳаи оқсой собиқ колхози правдаи тоҷикистон буд. Гуфтанд дар тангии ворух аввал 3 нафар даҳмардаҳои қирғиз меоянд ва инҷа шароит ки хеле вазнин буд бо 3 духтари камбағал аз оилаҳои камбағал издивоҷ мекунанд ва ҳамидаро аз тоҷикҳо бале ҳамин гуна наслашон зиёд мешавад яъне ки аслан вақтҳо издивоҷ кардан мардуми зиёди тоҷик низ бо қирғизҳо издивоҷ мекарданд ин чизҳо ба назар мерасид ва оҳиста оҳиста теъдоди инҳо зиёд мешавад. Бояд мардуми мо хуб донанд ки қирғизҳо ягон далел ва ягон ҳуҷҷат надоранд. Ягон ҳуҷҷате ки масалан собит кунад ки ҳамин марзҳо заминҳо аз инҳо буданд надоранд. Дар ҳамин мулоқотҳое ки анҷом меёбад сурат мегирад ҳатто пешниҳод намекунанд ки чӣ аст. Ҳарф мезананд доир ба ҳамин масъала ба чӣ чизҳое такя мекунанд ки аслан масалан аз лиҳози қонун ҳуқуқӣ масалан ҳуҷҷатҳои тасдиқшуда нестанд. Ино соли 1974 31 январ нахустин маротиба эътироз як гирдиҳамоии эътирозӣ барпо мекунанд ва ба хотири ин ки масалан баҳс зиёд нашавад ҳукумати шӯравӣ ҳукумати тоҷикистонро водор месозад ки тақрибан 375 гектар заминро ба таври аренда иҷора ба қирғизҳо диҳанд то онҳо масалан дар инҷо масалан баъзе корҳои зироаткорию бо чорводорӣ корҳо машғул шуданд. Соли 1989 бале ин ҳуҷҷатҳо ҳастанд кино ба иҷора додаган ҳуҷҷат кардаган дар архивҳо мавҷуд ҳастанд. Ин ҳуҷҷатҳо мавҷуд ҳастанд ва соли 1989 ки бо 70 гектар соли 1975 бале 75 гектар соли 2009 бо як миқдор заминро ба хотири раҳ кушодан ба инҳо гурӯшаванда аст ки барои қирғизҳо Тоҷикистон иҷозат дод ва атрофи ҳамин 5 километри ҳамин заминро шартнома бастанд ки ҳеҷ гуна сохтмон бунёди хонаҳо бурда намешавад, вале қирғизҳо ҳеҷ вақт ба ваъдаҳои худ пойбанд набуданд. Ягон тааҳудро инҳо риоя намекарданд. мо дар соли 2009 як созишнома бастем бо ино. Ин ҳамин соли 2009 бо ино барои 49 сол
یعنی هرچند که در اونجا نوشته درگیر دوانه این راه مثلا در دو پهلوش در 5 کیلومتری خونه ساختن شده اینو در همین راهی که اجاره گرفتن خونه ساختن بله در اطراف این رو خونه ساختن همون ما در اونجا بودیم و متاسفانه به طور اومیخته به طور شاهمات خونه ها ساخته شدن و عدل امکان دهه سومونیان است که بله این راه در دهه سومونیان در خواجه اعلی در خواجه اعلی از سومونیان کمتر فراتر لیکن وضعیت در سومونیان هم همین گونه است ببینید اینو اصلا اگر روحی که مثلا روی قدیمه که ورخ رو با اسفره و دیگر قسمت توجیکستان میپیوست این روحو بسیار فراخ بودن و اطراف اون یگان قرقی زندگی نمیکرد و حتی مردمی محل میگن که در حتی نام به نام میدونن مثلا توشمد یا مثلا اسم نامشون از سبب که اینو کم بودن از این سبب مردم اینا بله 3 نفر 4 نفر بله نام به نام میدونن میگن که قریزو زندگی میکردن بعدتر اینو زیاد شدن تعدادشون لیکن تقریبا طور همین گذشته نزدیک حجت و شناسنامه اینو توجیکی بود و اینو اندازی زمین رو به توجیکستان میسپردن این چیزی ثابت شده بعد استقلالی هم حتی با سالهای بعد از استقلالیت و اینو دیگر اینکه 100% تقریبا تمام شهادتنامه ختم مکتب از اینو مکتب های توجیکی بود. وقتی ما قدیم مردم صحبت کردیم گفتن که اینو میآیند همین زمینایی که بحثی هست اینجا خونه میخرن زمین میخرن و حکومت قرقیزستان اینا رو پاسپورت میداد. وقتی که مثلا جنوب توجیکستان دوام میکنه اینا عین حال زمین توجیکستان رو ولی پاسپورت توجیکستان دارن همین پاسپورتشون رو دلیل میکنن که ما شهروند قرقیزستان هستیم و این زمین ماست. خوب اگه بگیریم در اینجا مثلا برای چی ما این قدر گذشت میکنیم از حد زیاد مهربانی نکردیم. من گمان میکنم که امروز واقعا هم مردمی ما کمتر همین مهمان نوازی که هست و در دوره شوروی در همون وقتی که ما همینجا سفر انجام دادیم حفیظ رحمان یک محقق توجیک همراه ما بود بسیار یک سخنای بسیار عجیب گفت که در عهد شوروی زمان شوروی همین مناسبت های دوستی و رفاقت و برادری و بین المللی همین چیزا اجباراً به مغز ما بار کردن ما قبول کردیم اینا قبول نکردن و هر کس که قبول کرد باخت و هر کس که قبول نکرد برد. ریشه این گذشته متاسفانه از دوره شوروی طوری که ما گپ زدیم سر زده است. از دوره شوروی متاسفانه روبرون نبودن که مثلا ضد اینو ایستادگری کنند و متاسفانه حالت‌های هم نقل میکنن حالت‌های هم بود که برای یک دو مثلا گوسفند یا یک گاو اجازه میدادن که بیان خانه سازند چون نیاز به زمین نبود آینده بینی دوربینی متاسفانه خاصی مردمی ما نبود روبرون ما نبود به همین حالت یعنی آورده رسوند. فکر نمیکنه که کمی شوروی همین ایزه ها را دیده و دانسته میکرد برای که ببینن اون بحثی که در سال 1974 وقتی مثلا یک میتینگ کردن وقتی با مردم صحبت کردن گفت که از دو طرف از طرف توجیکستان مثلا یک گروه تشکیل شد و از طرف قرقیزستان و گفت راهبر هر دو همین گروه هم روس بود مثلا هم از طرف قرقیزها روس بود هم از طرف توجیکا مثلا برای اون فرق نداشت که این زمینی که همه خیلی گرفتن گفت قریب حدود 400 هکتار زمین به قرقیز دادن به مثلا یگم که مثلا اینجا فردا چی گپ میشه فردا یگم بحث میشه نمیشه شاید که این کارو مخصوص نشده باشه ولی همون وقتا که گمان میکردن که این کشوری یگانه است اتحاد شوروی و این چیز هیچ وقت بله حتی اندیشه کردن در مورد اینکه این کشور این دولتی بزرگ برخورد یک روز برهم میخورد جنایت بود حتی اندیشه کردن و دیگر اینکه خب بیشتر اونهایی که خریطه سازون و کارتوگرافی که اینجا بودن از مردمی روس متخصصون مردمی روس فعالیت میکردن و دیگر اعتماد به اونها بیشتر بود
ба хотири ин ки тарафкашӣ накунанд аз рӯзҳо бале ин кор кардан ва ино ҳамин тақсимат боиси тақсимоти ноодилона шуданд вале ин имкон намедиҳад барои қирғизино ки тамоми заминҳои тоҷикистонро талаб кунанд. Агар мо дар ҳоли гузашт кардан ино фардо метавонанд ки лахш ва ё мурғобро даъво кунанд ки замини инҳо солон ки ин мардум одати кӯчманчигӣ ки дошт ино ба заминҳои тоҷикистон омаданд ва теъдодашон хеле кам аст ва мардуми мо инҳоро қабул карданд. Агар шумо ҳаминтур бигӯед тақрибан беш аз 40,000 нафар дар қирғизистон тоҷикон зиндагӣ мекунанд ва мутаассифона сиёсати хеле ки гуфтед давраи шӯравӣ ҳамин гуна буд ки дар сарҳадҳо масалан то андозае ба таври омехта мардум ба таври омехта ва ба тариқи суннии ҳамин анклавҳо ташкил карда мешуданд вале дар ин маврид хуб ворух истисно аст. Мутаассифона ҳамин гуна сиёсат дар ино ҳаст. Як 2 сол қабл дар мавриди нерӯгоҳи Кампиробод нуқтаи тақсимоти об аст Кампиробод ва роҳ доданд долон доданд ба мардуми сурх ки аслан тоҷикнишин ҳастанд ки ҳаракати озод ба самти Ӯзбекистон дошта бошанд бо президенти ҷумҳурияи Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ва Содир Ҷафаров як шартнома ба имзо расид. Баъд аз чанд рӯз чанд нафар аз ҳаракату гурӯҳҳои Қирғизистон як гирдиҳамоӣ карданд ва Ҷапаровро даъват карданд. Вақте ки Ҷапаров ба онҷо рафт ба ин мардум ваъда дод ки ҳуҷҷатҳои имзо гузошта мо аз онҳо даст мекашем. Бибинед инҳо аз тамоми ҳатто созишномаое ки имзо мегузоранд даст мекашанд. Хуб чаро мо инро бовар мекунем пас ака? Бибинед набоша агар чаро дар 10 соли ахир ино қариб ҳар сол 2 та 3 та 4 та чанд нафар шаҳрвандони моро қатл мекунанд дар муноқишаҳо бештар мекунанд. То соли 2021 то оне ки масалан аз ҷониби қирғизам кушта шуд чанд нафар вале то соли 2021 то моҳи апрели соли 2021 аслан шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон кушта мешуд. Вале мо ҳамеша масалан бо ҳамон меҳрубонӣ мо бояд чӣ кор кунем? То кай мо масалан меҳрубонӣ мекунем ва қирғизе ки шартномаи хича қабул намекунад чаро мо ба қирғизе бовар дорем ки шартномаи хича қабул намекунад пушти по мезанад. Яъне қавл медиҳем даст медиҳем ино мераванд кори худшон мекунанд. Мо кай масалан сахттар хуб рафтор мекунем ё ҳамон хеле ки қирғиз мехоҳад муноқиша масалан бо муноқиша бо зури мо ҳам соҳиби ҳамин заминҳое ки аз худмон аст мешавем яъне истифода мекунем замина худмон. Кай бибинед аслан коре ки инҳо мекунанд ғайриинтизор аст. Мутаассифона ҳамин муноқишае ки чанд рӯз қабл ино замина гузоштанд ин бисёр як амали ноҷавонмардона аст. Чунки шумо бисёр хуб медонед ки тамоми нерӯҳои мо имрӯз дар сарҳади Афғонистон мустақар шудааст ва ҳифзи сарҳади Тоҷикистону Афғонистон ки тӯлонитарин сарҳад дар Осиёи Миёна аст ва хеле калидӣ ҳисоб мешавад. Ин ҳифзи на танҳо сарҳади Тоҷикистон балки тамоми кишварҳои Осиёи марказӣ аст ва дидаву дониста инҳо хуб нерӯҳои ҳарбии худро дар сарҳад бо Тоҷикистон тақвият медиҳанд. Шояд ки ман андеша мекунам ҳатто баъзе чун Қирғизистон аслан ба роҳбарияти ягона тобеъ нест, баъзе гурӯҳҳое ҳастанд ки шояд ки бо Толибон низ ягон гуфтушунид дошта бошанд. Баъд ҳукуматиш рафта муовини вазири кори хориҷиш чанд қариб ки таъзим кардан. Бале чанд маротиба рафтанд, мутаассифона баъзе гуфтушунидҳо доштанд. ҳамин амали бисёр ноҷавонмардона аст ва ин хатар на танҳо ба Тоҷикистон балки ба мардуми қирғиз ҳам
мерасад. Шояд ки таъсираш бадтар бошад, чун қисми бештари Афғонистон аслан тоҷиктабор ҳастанд ва ин мардум ба бархӯрди сахттар шояд шавад. Лекин бо вуҷуди ин ба ҳамин корҳо даст мезананд ва вақте ки воқеан бо як душмани ноҷавонмард рӯбарӯ мешавӣ, вақте ки ба корҳои ғайриинтизор ва аз доираи мантиқ берун даст мезанад, шумо наметавонед ки ҳамеша масалан омода бошед, вале мо бояд ба назар гирифта бошем ки ин як беморие ҳаст ки мо пайваста бо вай мубориза барем. Мо бояд осуда набошем. Мо дигар бояд дониста бошем ки дар ҳамсоягии мо мардуме қарор доранд ки ҳеҷ вақт хархои мо нестанд, ба заминҳои мо чашм ало карданд. Ино хатти сурхро аллакай гузаштанд. чанд сол пеш? Чанд сол, бале. Соли гузашта вақте ки як маротиба мо ҷавоби сазовор додем, дунёро пур кардан. Бале, ин мардум аҷибаш ин аст ки ман ба як чиз вақте ки бо журналистои Қирғизистон баҳс мекунем, рӯзноманигори Қирғизистон баҳс мекунем, ино таърихи муноқишаро аз ҳамин моҳи апрели соли 2021 оғоз мекунанд. Яъне қадар соли ки қарондаи моро киштанд, ино ҳамаш ин чиз ба назар набуд гӯё. бале, аз назар инҷа ки намегиранд.